дар ноҳияи Масҷоҳ як ноболиғ 8 ҷиноят содир кардааст. Вай хонандаи мактаб аз шаҳраки Бӯстон мебошад. Маҳз кирдорҳои ҷинояткорони ноболиғ буд, ки сатҳи ҷинояткорӣ дар соли 2020 дар ноҳия рӯ ба афзоиш ниҳод. Аз рӯи таҳлили раиси ноҳияи Масҷоҳ Тоҳир Азизода нисбати ин ноболиғ чораҳои лозима аллакай андешида шудааст. Дар ин бора ҳангоми нишасти матбуотии раиси ноҳияи Масҷоҳ Тоҳир Азизода ба хабарнигорон иттилоъ дод. Вай мегӯяд новбаста аз корҳои пешгирӣ аз ҷиноят содиркунӣ соли равон дар ин минтақа 203 ҳодисаи ҷинояткорӣ ба қайд гирифта шудааст. ноболиғон дар ноҳияи мо зиёд шуд, ки як нафар ноболиғ аз ҷамоати шаҳраки Бӯстон қариб 8 ҷиноят содир кард ва 2 нафар буданд, ки онҳоро дар асоси қонуни амалкунанда ба вай ислоҳии кӯдакон мо фиристонем. баъди ҳавай дигар камтар шуд. сабаби асосиш аз тарафи ҳамин ноболиғон, як сабаби зиёдшавиш аз ҳисоби ҳамин ноболиғон асос зиёд шуд, ки мо дар якҷоягӣ пеши бо падару модар ба шӯъбаи маорифу дигар сохторҳои қудратӣ пеши роҳи ҳамина гирифтем. аллакай ҳамани 2 моҳи соли 2021 кам ҷиноят кам ба назар расида. дар мавриди худкушӣ бошад 2 нафар ноболиғон, яъне хонандагони мактаб даст ба ин ҷиноят заданд. шумораи даст ба худкушӣ задани ноболиғон дар Масҷоҳ рӯ ба афзоиш ниҳод аст. раиси ноҳия мегӯяд ин ҳолат аз ҳисоби беназорат мондани ноболиғон ҳам дар хона ва ҳам дар мактаб ба вуқӯъ пайваста аст. мақомот барои пешгирӣ намудани ҳолатҳои ногувор чораҷӯӣ мекунад. хусусан ба ин кирдор даст задан ва баъд аз вай мо гурӯҳҳои корӣ ташкил карда аз ҳисоби муаллиму шахсони баромад дар дигар муассисаҳои таълимӣ корбарӣ кардем, ки умуман дар масъалаи худкушӣ 2 нафар аз мактаббачагон, якташ аз ҷамоати деҳотӣ овурда мактаби 3, нафари дигараш аз ҷамоати деҳоти Масҷоҳ. нисбати соли 2019 кам шуд, зиёд шуд? зиёд. Якта зиёд. ҳангоми пандемияи коронавирус дар ноҳияи Масҷоҳ 185 нафар ба беморхонаҳо бистарӣ гардида мавриди табобат қарор гирифтанд. аз ин шумора 8 ҳолати фавт ба қайд гирифта шудааст, ки сабаби фавти 4 нафар аз коронавирус гуфта мешавад. баъди муолиҷа ва табобат бошад 177 нафар аз беморон шифо ёфта ба хонаҳояшон рухсат дода шудааст. 100 000 барои безараргардонӣ, 180 000 دیگه تعمیری شعبه‌های سلویتی اسامی بودجه در همین و همین شرایط معین کردیم که اگر در وقتی کارتر مهمش بود که اوج گرفت بسیار ما در همین بیمارخانه‌های منطقه‌ای دیگر بنگاه‌های طبی مرکزهای سلامتی شرایطی بیمار قبول کردن مهیا کردیم. لیکن اینجا یک چیز قید کنیم که از 1 میلیون سومونی از حساب صاحبکاران اهالی بسیار دستگیری نقض کردن صاحبکارانی به ننگ ناموس ناحیه و در وقتی کارهای بی‌ضررگردانی را در هر محله صاحبکاران همون محله کارهای بی‌ضررگردانی را قریب که هر روز موافق نقشه تامین نمودن. به فکر من نسبت دیگر شهر ناحیه ها فقط کمک باز یک وی دیگر در دایره 40,000-50,000 سومون مبلغ نقدی بیماریایی که به همین بیماری سیرویت گفتن ما پول‌ها با دوری بی پول تامین کردیم. ба соҳаи тандурустии ноҳияи Масҷоҳ духтурони равоншинос, оилавӣ ва асабшинос намерасад ва беморон ба онҳо эҳтиёҷ доранд. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ин ноҳия ба хотири таъмин намудани кадрҳои баланд ихтисос дар ҳама соҳа ва махсусан тандурустӣ бо донишгоҳҳои олии кишвар ҳамкории дуҷонибаро ба роҳ монданд. мо асосан ниёз ба ҳамон рангини сифравое доштем, ки ман имрӯз дар ноҳия дастрас шуд ва дар ин сол барои мардум хизмат мекунад. оиди норасогии кадрҳои тиббиро мо пешниҳод кардем. ин донишҷӯе ки аз ба тарафи квота ё аз тарафи буҷет таҳсил менамоянд дар донишгоҳи тиббии Тоҷикистон дар асоси дархости мо баъди хат ба ноҳия сафарбар карда мешаванд.
бо маблағи беш аз 2,1 миллион сомонӣ беморхонаҳо ва маркази саломатию бунгоҳҳои тиббӣ дар соли 2020 дар ноҳия таъмир карда шуданд. Ба беморхонаҳо давоми соли равон 60 кат аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ харидорӣ карда шуд. Ин кор ба хотири беҳтар намудани шароит ва ба табобати хуб қарор гирифтани беморон ба роҳ монда шуд. 470 000 аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ барои таҷҳизонидани беморхонаҳо истифода карда шудааст. гузориши Мафтун Шукур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.